ба кишварҳои Аврупо, Осиё. Таваллуди ман 22 июн. Загранпаспорти российскиам буданаш ҳатмие. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Ахбороти нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат видеоро тамошо кунед. Нафарҳое ки мехоҳанд донистанд аз Россия депортатсия дорен ё ки надорен, номерои WhatsApp мебарояд бинависен дар ҳамиҷа проверка запрет мегиранд. мавзӯи асосии имрӯзаи мо: хоҳишмандон ба чӣ бояд омода бошанд барои ҷалб кардан кор дар Ҷопон? Чанд соли охир ҷумҳурии Тоҷикистон талош дорад самти муҳоҷирати кории шаҳрвандонро бештар кунад. Масалан, соли гузашта беш аз 4600 шаҳрванд ба кишварҳои Аврупо, Осиё ва дигар давлатҳои арабӣ ба муҳоҷирати корӣ равона шуданд. аз ҷумла айни ҳол Ҷопон тасмим гирифт ки барои ҷалби мутахассисони баландихтисоси тоҷик ба ин кишвар бо вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон гуфтугӯ баргузор кунад. гуфта мешавад ки дар Ҷопон барои баъзе корҳо, масалан ронандагӣ, аз ҷумла ронандаи автобус ё баъзе хидматрасониҳо сатҳи баландтар шартҳои асосӣ мебошад. Ҷопон бо вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои шаҳрвандои тоҷик гуфтугӯ баргузор мекунад, ба кор қабул мекунад, аз ҷумла барои мусофиркашонӣ дар автобусҳо ва микроавтобусҳо. нафарҳои хоҳишманд барои кор дар Ҷопон метавонанд ки рафта ба вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат бикунанд. ин буд информатсияи нави мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. Бо диққат гӯш кунем. Абдурахмонов нависонда: Акай Сорбон, дар бораи рӯайдӣ видеоконструксия гап нест. Насиб худо хоҳад дар видеои оянда мефаҳмоем. як нафари дигар нависонда: Салом, кай амнистия мешавад? дар ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай қонуни авф аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба имзо расид. Меҳровар нависонда: Салом акай Сорбон, як чираи шумо аниқ карданӣ будам. Таваллуди ман 22 июн 2027 ай хизмат озод мешавам. ба гуфтаи дигару 2028 озод мешавам. аниқша мегуфтӣ. Агар гуфтаи дигаруро аҳамият натеву, ҳамин қадар ҳисоб ки 27 сола кай мешай, ҳамон вақт озод мешай. баъдан як нафар нависонда: Салом акай Сорбон, паспорти Россия надорам. паспорти Россия дорам нависад. То есть паспорти Россия дорам, вале загранпаспорт надорам. ман метавонам аз Россия бубурам. нафарҳое ки паспорти российский доранд, барои аз Россия баромадан загранпаспорти российскиам буданаш ҳатмие. Холова нависонда: Салому алайкум Сорбонҷон, духтарам 4 моҳши Тоҷикистонда ҳаст. документ надошт. метавона гости биёя. пешакӣ раҳмат. агар вақти буромадан аз Россия запретш накарда бошам, бале, аз ҳама хубаш як бор аввал даниёша проверка кунад ки кушода ҳастаи уездеш, баъд метавонад ки гости сафар бикунад. Саид Ҷафар нависонда: Салом акай Сорбон, ман соли 2025 патент доштам. ман зан соли 2026 патенти ман тамом шид. дигар наспоридам, ҳозира 18 ҳомиладор Россияда. метавонем соли 2027 граница бигзарам, патент биспорам. медода бошанд. илтимос ответи. шумо ҳозир барои истодантон чӣ ҳуҷҷат доред? мақсад ки ҳамин чиза ба назар бигирем. агар мигратсиони картаи работа қати даромадагӣ буден ва ӯ ба охир расида, ҳуҷҷатҳои шумо тамом шидагӣ боша, хубаш ҳозир бурем. барое ки шумо агар ки бесен, ҳамон қадар вақти истодагитон нелегали меистед. мақсади гап. Азизбеков нависонда: Ассалому алайкум акай Сорбон, як саволанда ҷавоб тенака. авфи тиллоӣ барои давлати хориҷӣ ҳеҷ гап назадед. авф дар давлатҳои хориҷӣ ягон информатсия нест ки мисол барои шумо видео кунем бифармоем. мавзунаи Мирзомурод нависонда: Салому алайкум акай Сорбон, акама рӯзи 16 патент сипорӣ рафтам. неки мара гуфтанд ки патенти усолат анулировать шидагӣ буд. то охири сола ака ман чӣ кор кунам бояд? буром ай Россия ё ягон роҳеш ҳаст ки то ҳамон вақти патент кунима гардам дар Россия? асосаш мада кор муҳим нест. ман пеши шавҳар омадам ки бестам. ягон ҳуҷҷате карда метавонам ки ҳаминҷа бестам. аз ҳама хуб шумо мигратсиони картаи госиқати медиромадед. яъне шумо ҳозир патент гирифта ки натонед ба мигратсиони картаи работа 1 сол наметавонед гирифта.
ва мисол ягон шофёрои границаи боварино ки дошта бошен метавонен бо ҳамун касо як бор граница бигзарен. Граница ки гузаштен аз сари нав ки дур омаден, баъд мегирен мисол мигратсиони картара работаневу гости ба қайд мегирен, якта регистратсия мекунен, мегарден. Тамом, ин ҳамин қадар кор. Зиндаву сарбаланд бошен, видеоро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com